салом ба роғибони футболи тоҷик ва онҳое ки таваҷҷӯҳ доранд ба рақобатҳои дастаҳои Лигаи Якум. Ин нашри навбатии барномаи ФАТ аст ки дар такя ба рақобатҳои даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ин навбат сару садоҳои зиёдеро ба миён овард. махсусан рақобати дастаҳои Сомон ва Моҳир яке аз рақобатҳои марказии давр буд ки дастаи Моҳир бо он ҳама шукӯҳу шаҳомате ки дар даврҳои қаблӣ дошт, ин навбат натавонист дар муқобили дастаи Сомон истодагарии нағз намояд. Инам дар ҳоле аст ки дастаи Моҳир яке аз муддаиёни асосӣ барои роҳ ёфтан барои фатҳи қуллаи Лигаи Якум ба ҳисоб мерафт. вале бубинед ки дар муқобили дастае ки дар топ 4 ҷадвали асосии мусобиқа нест, ба ғолибият муяссар шудан натавонист. ҳангомаи дигаре ки дар даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум дар даври 17-ум ба миён омад, ин рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат мебошад. дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат аз беаҳамиятии роҳбарони ин даста ҳамагӣ бо 10 нафар озими шаҳри Хуҷанд шуданд ва дар муқобили дастаи парвоз ҳамагӣ 10 нафар бозингарон ба майдон омаданд ва ҳатто иттилоъ пайдо шуд ки дарвозабони дуюми дастаи мазкур ба сифати дифоъгар аз набудани бозингарон ба майдон баромад дар муқобили дастаи парвоз бозӣ кард. акнун метавонем дастаи ваҳдатро баъди чунин мушкилӣ яке аз дастаҳои бесоҳиб дар арсаи футболи Лигаи Якум унвон бидиҳем. ҳатто дар рафти бозӣ чанде аз бозингарони дастаи ваҳдат огоҳӣ гирифтанд ва ҳамин тавр рақобат то 90 дақиқа идома кардан натавонист. хулас ин ҳама сару садоҳо дар даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба вуқӯъ пайваст ки дар рафти барнома нисбати ин бозиҳо фарохтар шаҳр медиҳем. сараввал шурӯъ мекунем аз ҳамин бозии пурсарусадо ки чӣ гуна гуфтем миёни дастаҳои парвоз ва ваҳдат ба миён омад. дастаи парвоз ҳамчун як дастаи муддаӣ ва аз ҳама дастаи пурқуввати ҷадвали мусобиқа дар муқобили ваҳдати шаҳри Ваҳдат ба ягон мушкилӣ дучор нагардид ва нақшаҳои худро хуб амалӣ карданд. хулас ин рақобат аз нигоҳи ҳамкорони мо дур намонд ва дар суҷаи навбатӣ фарохтар шаҳр медиҳанд. дар доираи бозиҳои даври 17-уми Лигаи Якум нахустин дидор ин рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки дар майдони фурудгоҳ баргузор шуд. ин вохӯрии дастаи садрнишини ҷадвали мусобиқа ва ишғолкунандаи зинаи охирини он буд ва ҳанӯз аз оғози бозӣ бартарии кабудпӯшҳо бар аъло эҳсос мешуд. Алинур Ниёзбеков наздик буд ки ҳисоби бозиро кушояд, вале ба бахти меҳмонон зарбае ки ин бозингар иҷро кард тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. бозингарони дастаи ваҳдат ҳарчанд 10 нафара ба бозӣ ворид шуда бошанд ҳам барои худ имкониятҳо созмон дода тавонистанд, вале аз ирсоле ки Юсуфҷон Азамзода анҷом дод дифоъгарон нагузоштанд ки Бобоҷон Пирзода бо самар истифода барад. дар идомаи соҳибони майдон бозиашонро беҳтар ба роҳ монда ба задани гол муваффақ шуданд. дар дақиқаи якум илова кардаи довар ба нимаи якум Шаҳбон Наимов паси Алинур Ниёзбековро ба гол мубаддал кард. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. дар қисми дуюм низ шогирдони Алишер Палвонов як бозии ҳуҷумкор ва ҷолибро пешкаш карданд. дар дақиқаи 53-ум бо истифода аз маҳорати хуби идоракунии тӯбаш Шаҳбон Наимов ҳатто дарвозабони меҳмононро гузашт ва тӯбро ба Ҷаҳонгир Алиев ирсол кард. бозигари рақами 7 дастаи парвоз ҳисобро 2-0 кард. дар як бозигузории дигаре ки соҳибони майдон дар дақиқаи 59-уми бозӣ анҷом доданд, тӯб пас аз расиш ба тири дарвоза ба самти Шаҳбон Наимов ҳаракат кард ва ин ҳамлавари дастаи парвоз онро вориди тури дарвозаи сурхпӯшҳо намуда ҳисобро 3-0 кард. дар идома 4 тан аз бозингарони дастаи ваҳдат осебҳои гуногун гирифта аз майдон бароварда шуданд ва бинобар сабаби набудани бозингарони ҳайати захиравӣ довар маҷбур шуд ки бозиро ба анҷом расонад. ба ин тартиб дастаи парвоз дар даври 17-ум низ ба пирӯзӣ ноил гардида бо касби 3 имтиёз мавқеи худро дар садри ҷадвал мустаҳкамтар кард. яке аз бозиҳои хеле ҷолиб ва ҷаззоб дар даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ин миёни дастаҳои Рангони ноҳияи Рӯдакӣ ва Саройкамари ноҳияи 5 ба миён омад.
ҳарчанд фурсатҳои голзанӣ барои ҳар дуи дастаҳо хеле зиёд буд, аммо мухлисони минбар голҳои зиёдро мушоҳида карда натавонистанд. ин бозиам аз нигоҳи ҳамкорони мо дур намонд ва дар сюжаи навбатӣ дар мавриди ҷузъиётҳои ин бозӣ ҳамкоронамон бештар шарҳ медиҳанд. бозии дигари даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои Лигаи Якум ин вохӯрии дастаҳои рангони ноҳияи Рӯдакӣ ва саройкамари ноҳияи 5 буд, ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Рӯдакӣ, яъне майдони хонагии дастаи рангон сурат гирифт. дар ин нерӯсанҷӣ ҳарчанд ҳамагӣ як гол ба ҳадаф расонида шуд, вале имкониятҳои созмондодаи ҳар ду тим ҳам зиёд буданд. бозингарони дастаи саройкамар аз зарбаи ҷаримавӣ имконият доштанд то ҳисоби бозиро боз кунанд, вале Равшан Содиров зарбаи Шодибек Ғаффоровро баргардонид. бояд қайд кард, ки дар давоми қисми якуми бозӣ тӯб зиёда аз 60% вақт дар идораи бозингарони дастаи рангон буд, аммо ба онҳо як бозигаре намерасид, ки ҳуҷумашонро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад. сарвони дастаи мизбонон Давлатҷон Орзузода аз фурсати зарбазание ки пайдо кард истифода бурда кунҷи рости дарвозаро ба нишон гирифт. лекин дарвозабони меҳмонон самти иҷроиши онро муайян карда бо як ҷаҳиши олӣ онро бартараф кард. ҳар ду даста ҳам барои боз кардани ҳисоби бозӣ хеле наздик буданд, аммо дар қисми аввал мо шоҳиди гол нашудем ва он бо натиҷаи 0-0 ба анҷом расид. нисбат ба нимаи аввали бозӣ сафедпӯшҳо дар қисми дуюм беҳтар бозӣ карданду тавонистанд тӯбро ба тури дарвозаи Равшан Содиров равон кунанд. ба фарқ аз меҳмонон сорхпӯшҳо аз вазъиятҳои стандартӣ имкониятҳои бештар доштанд, вале онҳо истифода нашуданд. аз як аксулҳуҷуме ки дар оғози нимаи дуюм сурхпӯшҳо ташкил карданд, Адҳамҷон Абдуллоев бо сар зарбаи дақиқу мустаҳкам анҷом дода натавонист ва дарвозабони дастаи саройкамар он вазъиятро бартараф кард. бояд гуфт, ки голи ягонаи ин рақобат маҳз аз зарбаи ҷаримавӣ ба ҳадаф расонида шуд, аммо аз ҷониби меҳмонон. Расулҷон Маҳмадҷонов аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ва самти Ҳусейн Яқубов ирсол кард ва ин ҳамлагари рақами 10 сафедпӯшҳо бо сар тӯбро ба кунҷи наздики дарвоза равон кард. ҳикматулло Шарипов тамоми имкониятҳои мавҷударо истифода карда бозингаронро аз ҳайати захиравӣ ба рақобат ворид кард, аммо то охир ҳисоб бетағйир боқӣ монду дастаи саройкамар дар сафар дастаи рангонро мағлуб намуда ба хазинаи имтиёзҳои худ 3 холи дигарро илова намуд. мо ба ин бозӣ медонистем, ки бозӣ хеле мушкил мешавад. тайёрӣ нағз дида будем. фикр мекунем, ки ҳар ду команда бозии нағз нишон дод, лекин камтарак мо ҳамон моментҳоро истифода бурда тавонистем, барои ҳамон ғалаба насиби мо гардид. дар якум лига ҳамин мавсим ягон дастаи сиснеса, ҳама дастаҳои бақувватанд, пурқувватанд, барои ҳамон ягон ғалаба ба осонӣ муяссар намешавад. онҳо як ҳолати голзанӣ доштанд, онро истифода бурдан ва ҳисобро кушоданд. вале дар айни ҳол як чизро мехоҳам бояд як бори дигар нишонат кунам, ки доварие ки имрӯз доварӣ карданд дар лаҳзаи 11 метра ё ки дар дигар лаҳзаҳое ки буданд, воқеӣ то кая хеле доварӣ мекунанд. ҳар як расише ки бо якдигар футболбозҳо мерасанд, фақат назмо ба тарафи муқобили охи токаи коро мешавад. токая дастаи Сомони Данғара дар рафти мавсим дар муқобили дастаҳои пурқувват воқеан бозиҳои пурҷаззобро баро мемонад. ин навбат дар муқобили дастаи Моҳир воқеан фурсатҳои ба гол наздик хеле зиёд доштанд ва гуфта метавонем, ки дар майдони худ дастаи овозадори Моҳирро тавонистанд, ки бо кулли оморҳо шикаст бидиҳанд. ин рақобат низ аз ҷониби ҳамкорони мо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтааст ва фурсат аст, ки якҷо тамошо намоем. рақобати дастаҳои Сомони Данғара ва Моҳири Ёвон дар доираи рақобатҳои даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум аз бозиҳои марказӣ ба ҳисоб мерафт. дар қисми аввали дидор зарбаи стандартии бозингарони тими Моҳиро дарвозабони дастаи Сомон Шаҳбоз Хайруллозода баргардонид ва зуд мизбонон ба ҳуҷум гузаштанд. дар ин вақт зарбаи ҳавоии бозингарони Сомон барои дарвозабони меҳмонон ҳеҷ хавфе ба вуҷуд наовард. дере нагузашта тӯбрабоии Аваз Қамчинов фарёди мухлисонро дар минбар баланд кард, вале зарбаи ӯ ба сутуни дарвоза бархӯрд.
баъдан тӯбрабоии дигар боз ҳам дар иҷрои бозингарони моҳир ба миён омад, вале фурсати 1-1-ро ҳоҷи акбар холмуродов истифода бурда натавонист. Дар дақиқаи 45-уми дидор ниҳоят аз зарбаи ҷаримавӣ бозингарони мезбон имконияти хуб пайдо карданд ва голи бо услуби зебои ба самар расонидаи холмурод Назаров мухлисони минбарро аз ҷой бархезонд. қисми дуюми бозӣ ҳарчанд фурсатҳои хуб дошт, вале то анҷоми вақти асосӣ ҳисоби дидор тағйир намеёфт. махсусан ҳуҷуми дигарбораи мизбонон ба дарвозаи моҳир хеле хатарнок буд, аммо гол ба ҳадаф нарасид. Шоҳин Боев ҳам баъди баргашташ дар назди дарвозаи Сомон хатар эҷод кард, аммо зарбаи мустақими ӯ боз ҳам аз ҷониби Шаҳбоз Хайруллозода рафт гардид. ҳамин тавр зарбаҳои паиҳами бозингарони моҳир вориди дарвоза намешуд. дар дақиқаҳои иловагии қисми дуюм билохира аз зарбаи кунҷӣ бозигари дастаи Сомон Собирҷони Муҳаммадҷон голи дуюми дастаашро ба ҳадаф расонид ва бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи Сомон рақобати мазкур хотима ёфт. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳои дигари даври 17-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум. Чӣ гуна ки дар боло ишора кардем, дастаи Парвоз тавонист ки дар майдони худ дастаи Ваҳдатро бо ҳисоби 3-0 шикаст бидиҳад ва дастаи Мастчо ҳам дар майдони худ аз дастаи Шодмон шикаст хӯрд ва ҳисоби бозӣ 5-2 ба нафъи футболбозони дастаи Шодмони Ҳисор гардид. дастаи Саравз дар майдони худ аз уҳдаи шикаст додани футболбозони дастаи Сарҳадчӣ набаромаданд ва бо ҳисоби 1-1 мусовӣ бозиро хотима бахшиданд. дастаи Сомон бошад, чӣ гуна ки ишора кардем, дар майдони худ дастаи Моҳиро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод ва дастаи Рангон бошад, дар майдони худ аз дастаи Саройкамар бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. бозии дастаҳои Душанбе, Норак ва Исфара Сардор бо сабабҳои гуногун дар даври 17-ум баргузор нашуданд. акнун назар мекунем ба ҷадвали умумии мусобиқа. дастаи Парвоз бо 45 имтиёз мавқеи аввали ҷадвалро моли худ кардааст. дастаи Моҳир бошад новобаста аз шикаст аз дастаи Сомон бо 36 имтиёз мавқеи дуюми ҷадвалро моли худ кардааст. дастаи Сардор бошад бо 33 имтиёз дар мавқеи сеюм қарор дорад ва дастаи Сомон бо шикаст додани дастаи Моҳир ҳаминак ба чоргонаи аввали ҷадвали мусобиқа ҳамроҳ гардид. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳои оянда, яъне даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум. дастаи Ваҳдат дар майдони худ дастаи Исфараро қабул мекунад ва ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. дастаи Саройкамар бо Сомон бозии хеле мушкил дорад, вале дар майдони худ ва дастаи Сардор бошад дар майдони худ бо дастаи Рангон мубориза мебарад. дастаи Моҳир бо дастаи Саравз дар майдони худ рақобат мекунад ва Норак бошад акнун дар майдони худ дастаи Парвозро қабул мекунад ки ин яке аз рақобатҳои хеле мушкил барои бозингарони дастаи Норак ба ҳисоб меравад. дастаи Сарҳадчӣ бошад дар майдони худ бо Мастчо ва Душанбе бошад ин навбат ба меҳмонии дастаи Шодмон меравад. пеш аз баргузор гардани даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон ба беҳтаринҳои моҳи август ҷоиза супорида шуд. Некрӯз Зокири футболбози дастаи Шодмон ки дар моҳи август ба задани 5 гол даст ёфта буд, ҳамчун беҳтарин бозингари моҳи август дар Лигаи Якуми Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва ҷоизаи беҳтарин нишонзани моҳи августро моли худ кард. сармураббии дастаи Парвоз Алишер Полвонов бошад, ҳамчун беҳтарин сармураббӣ дар моҳи август шинохта шуд ва аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон бо тӯҳфаҳои махсус сарфароз гардиданд. ин нашри навбатии барномаи Фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.